ассалому алайкум дӯстони азиз, хушомадед ба канали Dom TJ. айни замон дар Гипразем қарор дорем. аз ин тараф мардон ва дар инҷо бошад деҳқон бозор, аз ин тараф вайни гарадок ва ин дарвозаи Чимтепа. хонаи имрӯзамон дӯстони азиз дар ман ҳамин минтақа ҷойгир аст. бисёри бад гап намезанем, рафтем. аз ин тараф мо омадем дӯстони азиз, дар он ҷо масҷид, мактаб ва хонаи имрӯзамон дар ман ҳамин минтақа ҷойгир аст. аз раи калон то хоная ҳамагӣ 1 километр. аз ин тараф мо омадем дӯстони азиз, чӣ хеле ки мебинед ҳама раҳо битон кардагӣ то хоная ва худи ҳавлии фурӯшӣ. ҳавлии фурӯшӣ имрӯзамон иборат аз 2 сотиқ замин ва 3 дар хона мебошад. навормона ҳатман то охира тамошо кунед. баъди сабти хонаҳо нархи хонаро эълон мекунем. ҳавлӣ дар ноҳияи синои шаҳри Душанбе ҷойгир аст, маҳаллаи Сомон. аз дарвозаи Чимтепа то хонаи ҳамагӣ 1 километр мебошад. дар наздикиаш масҷид ва мактаб аз дӯстони азиз бениҳоят наздик мебошанд. бо барқ ва оби доимӣ таъмин аст. чӣ хеле ки дидед фишори об баланд аст, оби шаҳрӣ. дар инҷо ҳуҷҷатхона, дар инҷо дегдон ва ин ҳамон дӯстони азиз. бино 2 подвал дорад дӯстони гиромӣ. якум подвал дари алоҳида аз берун дорад. зардевор яъне абой часпондагиам дӯстони азиз. ин дуюм подвал мебошад. дар он ҷо ошхона яъне кухни ҳаст. дар якумашона як ҳуҷраи калон, як холи калон ва зинапоя барои фуромадан ба якумошона ва зинапоя барои баромадан ба дуюмошона ворид мешавем. марҳамат дӯстони азиз, даруни бино. худи бино аз 3 дар хона иборат аст. як ошхона дорад ва ҳоҷатхона бо ҳамом. дар ин ҷо чӣ хеле ки мебинед як холи калон ва якум ҳуҷраи истиқоматӣ, зинапоя барои фаромадан ба ошхона ва зинапоя барои баромадан ба дуюмошона. аз якум ҳуҷра шурӯъ мекунем. ҳавлӣ ҳамагӣ 1 километр аз дарвозаи Чимтепа дур мебошад. масҷид, мактаб дар наздикии хона ҳаст. маршруткаи 54 аз наздаш мегузарад. ҳавлӣ бо ҳамаи чизу чорааш фурӯхта мешавад. ҳама ҳуҷҷато ҳаст. бо барқ ва об таъмин мебошад. дар ноҳияи синои шаҳри Душанбе ҷойгир аст, маҳаллаи Сомон. дар дуюмошона дуюм, сеюм ҳуҷраи истиқоматӣ ва ҳоҷатхона бо ҳамом. ин дуюм ҳуҷраи истиқоматӣ, ва ин сеюм ҳуҷра. нархи ҳавлӣ бошад 500 000 сомонӣ. боз савдо мешавад. рақамҳои соҳиби хона дар рӯи экран. ҳарду рақам ватсап доранд. аз номи канали Dom TJ барои маълумоти бештар занг зада пурсон шавед, ё ин ки боз хубтар мешавад. омада аз пеши дида савдо кунед, чунки нархи хона барои харидорҳои аниқ савдо мешавад. марҳамат дӯстони азиз, акнун мефуроем ба тақхона ва дар ин ҷо ошхона. бино 2 тақхона дорад. аз 3 дар хона ва 2 сотиқ замин иборат аст ва ба ҳамин навор мо ба анҷом мерасад. раҳмати калон ки моро то охира тамошо карден. барои реклама ба рақамҳои 907 14 55 15 танҳо дар ватсап ё ин ки имо муроҷиат кунед. то боздид, барори кор. худо нигаҳбон.